Салом алейкум. 9 апрели 2020 барфи нереальный гуфти русо ҳаммара ҳама қариб қунук задай рурачакои салқинак бо барфа кадина дарахто ки барг доран барф задай дарахто бису шикастиян баргошон барфа қабидагай бениҳоят дарахт бису шикастагай иҳози ғурои бо майдаи хелаш калон шудагай агар дарахтора хеле назана хуб тоҷикистон худаш амалӣ света мумкин ба наздикӣ набинем барфави барфа чхелкарчара чи мекунад бениҳоят барф бисёр ҷое ки бод дар территорияш мисол криш ҳастай ина опе ба ҷои ма 20 мебуря 22 мебуря